Ана скутер набуд, скутер Кайер. Скутер Кайер, моторош простой. 6000 гуфтося. Ина бачокош ҳаст. Бачокои пеш ҳаст. Пробего, пробег 18 000. Солаш 2011. 6000 бо савдо мешавад. Агар, масалан, ҳамин чизба болельщико бошанд, Кайерва баъзан Кайерҳоям мепурсанд. Тормози пуш, тормози пуш дисковый, колодкаги не, дискати. Мана ина будой защитникҳои ва протекторҳои баллон. Инҷаш камту шикастагӣ будааст, камтар шикастагӣ. Хуб, бояд бо маълумот таҳрир мекунем. 2011, 6000, бачокош аст, рангаш родной, мотор простой, Кайер, Кайер. 6000 кисам бо савдо мешавад. 92 606 66 25 метавонед занг, савдо кунед.